Ассалому алайкум, ёру дӯстон муҳтарам, ҳаводорои канал, зиндаву саломат бошед, дӯстон. Тӯли чанд вақт мешавад, ки бо шумо дар эфир ҳамсӯҳбат шудагӣ набудем, дӯсто. Ҳамин хотир як фурсате пайдо кардему хостем бо шумо як ҳамсӯҳбат шавем, аз ҳолу аҳволи шумо бипурсем, ки дар куҷоҳо ҳастеду бо чӣ ҳолу аҳвол ҳастед, ки аксари бинандаҳо, ки дар Федератсияи Россия моро нигоҳ мекунед, ки айни замон ки нотинҷиҳост дар ҳамин шаҳрҳои мусофирӣ, ки дар Федератсияи Россия, боз ҳам аз ҳоли шумо пурсон шавам, ки чӣ ҳол доред. Хеле ки манзараро мебинед, дӯсто, канали назди мо пур аз об, пур аз об шудагӣ ҳастай. Инам боша як нишонии хубӣ ҳаст, ки канал пур аз об аст. Иншоалло, умедвор ҳастам, ки фоидае ба деҳқониҳо мешавад. Ҳамин хотир, дӯсто, хостем ҳам бо шумо мулоқот кунем ва ҳам тибқи ваъдагиҳо, ки ваъда кардагӣ будам, ки иншоалло 20-ҳои август як сафари корӣ гӯемам мешавад, барои навор кардани мастчои кӯҳӣ нақша кардагӣ будаму, аммо то ҳол аз паси ҳамин кор шудагӣ нестам, дӯсто. Ба ҳамон хотир хостам, ки барои ана ҳамин кор, ки айни замон дар мастчои кӯҳӣ зардолу, гелосу, намедонам, бо дигар меваҳо пухта истодааст, хостам хел спонсор пайдо кунам барои ана ҳамин сафари гӯем наворгирии мастчои кӯҳӣ. Деҳҳои мастчои кӯҳиро мехоҳам навор кунаму якта яку то чӣ андозае ки метавонам. Ба ҳамон хотир спонсор кофта истодам, дӯстон. Барои хотири ҳамин аз шумо дархост менамоям, касоне ки мехоҳед саҳми арзандии худашро гузорад, ё ин ки баъзан шахсиятҳое ҳастанд, ки мехоҳанд именно ҳамон қишлоқҳои худашон, ки дар мастчои кӯҳӣ ҳаст, ки ҳамон ҷоҳоро навор кунанд, метавонанд спонсор шаванд барои ҳамон ҷоҳо, дӯсто. Як як ман комментариҳоро барои шумо мехонам, ки киҳо иштирок карда истодед. Айни замон ки 38 то 40 нафар моро нигоҳ карда истодед, аммо лайк кам аст. Ба ҳамон хотир камеам бошад, аз ҳамон як бор аз чат буромада, лайка зада, бо дубора метавонед ба чат дохил шуда, бо ҳарчи дилатон хост, албатта аз комментариҳои хуб, метавонед нависед. Дӯстони азизи мо, аввалин бинандаи мо, якумин шахсият, ки аввал лайка заданду баъдан салому алейк кардани, акои Борз ҳастанд. Борз, Худованд шуморо нигаҳдор бошад, дар куҷое ки набошед. Албатта, як чизи дигарро гуфта гузарам, ки тақрибан 75 фоизе, ки ҳамин канали моро нигоҳ мекунанд, бе подписка ҳастанд. Ҳатман, дӯсто, саҳми арзандии худотонро гузореду ҳамун яктагӣ подписаться ҳам кунед, хело мо хурсанд мешавем, дӯсто. Борз гуфтиянд, ки салом алейкум. Ашраф Холиқов, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, оғои Ашраф Холиқов. Шодибек Мирзоев, салом алейкум. Лаби канал, бале, дӯстон, ҳамин лаби канал, лаби канали як, канали Истиқлолият, ба назарам номаш ҳама хел бошад дар кор, пур аз об аст, мана ба монанди соҳили Сирдарё. Одилбек Нарзиев, салом алейкум, бачаи Англия, чӣ хел? Тинҷ хубед? Инҷа питаки бачаи Англия аст. Шервону Шуҷоъ ҳар заминҷа аренда гирифтага ҳастанд. Одилбек Шокир Умаров, салом алейкум. Ва алейкум салом, оғои Шокир Умаров. Масчоҳ, салом, тинҷед, хубед? Худоро шукр, дӯсти азизам, бо дуоҳои шумо тинҷи хуб гаштем дар ҳамин кишвари азиз, дар фазои тинҷиву оромӣ. Мастер Магисав, салом алейкум. Ва алейкум салом. Руслан Саур, салом алейкум. Какие люди из Голливуда, люди из Голливуда. Зинда бошед, дӯсто. Ҳамин бачаҳо, живые подписчики, салом гуфтаистанд. Мирзовалӣ Каримов, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародар дар Иркутск. Бачаҳои Иркутски, Худованд нигаҳдор бошад, зинда бошанд, дӯсто. Баҳоваддин Азизов, саломат бошед, зинда бошед, оғои Баҳоваддин, Худо шуморо нигаҳ дорад. Садриддин Раҷабов, о сосед, ассалому алайкум, ман Садриддин. Бале, аз номатон маълум, по прозвищу Саддам. Ой, алави канал бераис худта нафартоӣ. Ин меҳмон аз худи Панҷакен, ҳам физличен омадиам, бо канала дида вай кардсодиам, нигоҳ кардсодиам. Мастер Магисал, мегум, пири бозори мурғбозор нагирифтсоде? Не, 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 пири бозори мурғбозор нестам. Hamza da soruyor. Мира истумун мишаитан я ҳамаро мета авоза дурмусода инҷа. Масчо Сити, салом ба тоҷикони Тоҷикистон. Ва алайкум салом, аз номи тамоми тоҷикои Тоҷикистону дунё ба оғои Масчо Сити. Зафар Аминов, салом аз Барнаул. Ва алайкум салом, мардуми Барнаул зиндаву саломат бошанд. Зафар Аминов, салом аз Барнаул. Шокир Умаров, мошин Ангарс ба Масчоҳ меравад, мошин Ангарс ба Масчоҳ меравад. Чиро дар назар доред? Мирзовалӣ Каримов, беҳтарин мешавад. Чӣ беҳтарин мешавад? Албатта, подробно карда нависед. Одилбек Нарзиев, саломи гармҷон барои бачаҳои кӯчаи Париж. Яке аз намояндаош ман ҳастам, дӯстони кӯчаи Парижа, ва алайк ассалом. Кӯдакистони Ваҳдат, удалено сообщение. Абуалӣ Ғозиев, свет не спонсор да айри. Абуалӣ Ғозиев, мақсадтон нафаҳмидем. Мирзовалӣ Каримов, равед, ҳатман дар Ғузн дароед. Гуфтам, ки барои ҳар як деҳа, барои ин роҳ унҷо рафтан, гуфтая, ки расход кардан. Албатта, агар ҳамин канали ман барои ман фоида меовард, албатта, ман аз касе ин чизҳоро дархост намекардаму аз ҳисоби ҳамин канал мегирифтам. Азбаски тӯли як сол мешавад, барои монетизатсия кардани ин каналам ҳарчи талош кардаму натавонистаму намефаҳмам, ки чӣ сабаб бошад. Ки пайваст нашуда истодааст. Ҳамон хотир мехоҳам аз ҳамин бинандаҳо, албатта, бинандаҳое ки дастшон васеъ аст, кам нестанд. Таҷики, ассалому алайкум, дӯстон. Ва алайкум салом. Абуали Ғозиев, лайк қапен, раҳмат. Лайки оригинал на, аз чат мебуреда, дар ҳамун эфир лайк зада, баъд бо дубора чат ме, ана вай лайк мешавад. Ино просто смайликан. Шамил Холиқзода, удалено сообщение. Мирзовалӣ Каримов, 100% гуфтам. Абуали хишник кай канал об, хишник ҳай канал об ҳай. Нафаҳмидам. Фирдавс 2005, салом алайкум аз шаҳри Хабаровск. Ва алайкум салом бар мардуми Хабаровск, хусусан бар бачаҳои Ҳоҷи Амиров, ки дар Хабаровск зиёд ҳастанд. Азиз Теҷеке, салом, Комсомол ба пеш. Ва алайкум салом бар мардуми Комсомол. Сафаров 97 97, ассалом, Сургут. Хеле крадя. Чизе. Ма карик шот я варма сам как не? Дингуз хӯра инҷа. Тоҷиддин сета ҳафт, илтимос, ҷан, ҳаминҷа набиё. Ё умри хаб нест. Тоҷиддин сета ҳафт, салом, бародар. Ва алайкум салом. Ваҳид Ваҳидов, Муҳаммад Фозил, салом аз Сургут. Недод дуро. Ала муетам нафас киша. Гам назан. Ваҳид Ваҳидов, Муҳаммад Хоҷа, салом аз Иркутск. Ман боботон аз Масчо, ҳама вақт дастгирӣ фаромӯш намекунем, лайка мондем. Раҳмат барои лайкотон, бобо. Одилбек Нардиев, раҳмат, саломат бошед, хоҷа. Хусравбек Ёров, салому алейкум, акои Муҳаммад Хуҷа, қишлоқҳо тинҷи, ягон навигарӣ ҳаста? Навигарӣ манами канал пур аз об. Бея обозӣ кунед, ҷавонитон ёд мекунед. Мирзовалӣ Каримов, омин. Барадатеҷа, салом аз Красноярск. Зинда бошанд мардуми Красноярски. Шерафкан Соқиев, чорта чормағзи заминӣ ҳаст, харидор бошад, аз 4 тон. А. Шамил Холиқзода, сообщение удалено отправителем. Ҷинди сарзадагӣ, салому алайкум, тинҷа ҳазар, лайк ва подпискаҳои Похса Сити. Зинда бошанд мардуми Похса Сити. Устод Заҳур Ашуров, камнамо шуде, салом аз номи бачаҳои Хабаров. О куҷо шуда наметавонед, ё ҳамаро гусел кардед, та охир худоту рафтед, а қит начаспед, одам гармай ҳаво. Yalla, Сафаров 97 97, Хушанг Ниёзов, зинда бошед, оғои Хушанг. Нами канал то ҳаминҷо омадааст, тақрибан 2 метр. Olha, vamos tu da igreja desse negócio. Acho que é do Maracá. Такҷо наметуна, ино зурошон нарасид. Ва бачаҳо, болои сарам ранги орҳо бори туп шудиян. Рости гап, нафаскӣ намеша. Имориддин, салом алейкум аз Екатеринбург. Ва алейкум салом. Саъдиддин Низомов, салому алейкум, ако. Ҷое ки дар Кӯдакӣ бозӣ мекардем, раҳмат, не ки аку моро ёдоварӣ кардед. Тимур, салом ай Куйбеш. Э, мардуми Куйбеша Худо нигаҳ дорад. Акои тӯйхун ба як қии лайк шавад. Шокир Умаров, киле дар кор. Килендар кор мегӯед, а? Руслан Саур. Дӯстам, саломатиятон хуб, дар ҷарима чӣ ҳол доред? Полоки харбуза дигар навор намегиреду метарсед бо полак каланшаб накунанд, накушанд. Ва рости гап, акои Абдуғаффор аҷаб одама. Худо хоҳад, пага илтимос кардам. Ман ҳамин рӯз ки илтимос, пага саҳар ман тарбуз бор мекунаму буро. Аъзамҷон Ашуров, ассалому алайкум, братҷон, шом ба хайр. Ва алайкум салом. Хушанг Ниёзов, Маҳаммадхӯҷа, масъалаи таъмири роҳи маҳаллаи ҷавонон чӣ шуд? Як бор буш буромада, дигар бо ҳамин буш гумном шудаги. Ҳозир мешавад, мегӯянд. Шокир Умаров, мишин мишин Тойота Королла, марҳамат, ки мебуравад Масчо. Мошин Тойота Королла, марҳамат, ки мебуравад Масчо. Мирзовалӣ Карим, Ангарск, Иркутск область бошад, барамои Масчо меравам, тамос буроед, илтимос. Деркашбой, ассалому алайкум. Э, нумтун аҷоиб айдия. Мирзовалӣ Каримов, Лакока Масчо. Ваҳид Ваҳидов, карта доред, дастгирӣ кунем, Аҳмадхӯҷа? Бале, карта ҳаста. Абдусалоҳ Боқиев, салом алайкум, дӯстам. Ва алайкум салом, оғои Абдусалоҳ аз Зарафшон. Ҳусниддин Полма, о, нумтон ба гардуме. Салом алейкум, ва алейкум салом. Тоҷи Масчо, погода как? Слишком жарко. 40, 41, даже 42-ра мебуро. Рости гап, имрӯз каме салқин буд ҳаво. Меҳруддин Наҷмиддинов, салом алейкум. Масчо аз 87, салом алейкум. Ашраф Холиқов, беҳтарин, беҳтарин. Абдусалом боқи Масчо ба пеш, салом алейкум. Саид Шоев, салом аку, ва алейкум салом. Садриддин Раҷаб, Красноярск, салом. Личум Личумсакол, Личумсакол, не понял. Бузургмеҳр хе, дуруд аз Лаҳистон. Зинда бошанд мардуми Лаҳистон, Полша. Меҳруддин Наҷмиддинов, саломатиҳо хуб аку? Худоро шукр, бо дуоҳои шумо, дӯсто, гаштаи манам инҷоба. Ревет Дагон Диджан, салому алейкум, бародар. Ва алейкум салом, дӯсти азизи мо. Худо шуморо нигаҳдор бошад, дар куҷое ки набошед. Ҷинди сарзадагӣ, пиёз ба фикрам 2.5 сомон буд, агар хато накунам. Мурғбозор якум нишастка, последний видеошо нигоҳ кунед, дар қабати аввал нарху навои пиёзу ваҳо буд. Зинди сарзадагӣ ҳазра, мо як бародар суроғ дорем, аз сомоӣ мешавам, бародар бо номи Бобо Туфалангов, фамилишон под кличка Бобои Пашт. Як дастгирӣ кунед, ёвем шуд. Бобои пашм. Не, рост гап, ин хеле ман якум бор фаҳмисодиам. О, тем более Туфалангов. Ман медонам, Туфалангов дар сеюм участка ҳастам, хеле фамилияо, лекин дар Сомониён Туфалангов ин хеле ном нест. Масчоҳ 1987. Бобои Муҳаммад, аз куҷо ҳастед ҳозир? Ҳозир манама қарор дорам дар назди манамин главный трассаи Бӯстон Комсомол дар Сомониён. Мана, дӯстони, назди канал, болои канал, бинои сурх. Мана. Родной брат, салом алейкум. Ва алейкум салом, брат. Руслан сар, шумо номри картона монед. Ҳамин одам, ки дар чанта да чаттан ба камаш 100 рубл партод, масҷо меред, мевед то за ҷинҷони. Ако, харбуза арзон шуд ми? Рости гап, ҳамин сол на тарбуз арзон шуд, на харбуз, мардакча. Саид ча ако, дуо шавад барои ғарибо. Парвардигор ғарибор дар куҷое ки набошанд, дар ҳифзу амонаш нигаҳ дорад. Аввалан илем дасти анамон ғам медодигиҳоро қатъ кунад Худованд, ки мусофирои кишвари азизи моро ғам натиҳанд. Дар ҳамин мусофиратҳо бо тани сиҳату хотири ҷамъ ба назди зану фарзанду, намедонам, падару модару хешу ақрабо бозшон гардонад, бо дасти пур, бо тани сиҳат. Сироҷ Ҳақназарзода, салон аз Твер, Худованд аз шумо розӣ бошад. Аз шумо низ Худованд розӣ бошад, оғои Сироҷ. Масҷо 1987, қишлоқ тинҷӣ аст? Вале, дӯстам, тинҷӣ аст. Ашраф Холиқов, роҳи Зарафшон чӣ шуд, ако? Роҳи Зарафшон обод. Саидшоев, раҳмат. Похсасид, салому алайкум, брат, 34-ум лайк аз номи худам аз Питер, зинда бошед. Борз, омин гуфтам, зинда бошанд оғои Борз. Деркаш бой, салому алайкум аз Екатеринбург, зинда бошанд мардум. Бори дигар мегӯям, агар касоне ки о нав даромадагӣ бошанд, рости гап, мехоҳам ки ба масҷои кӯҳӣ сафар кунам барои навор кардани манзараҳои зебои масҷои кӯҳию, аммо манаш мегӯям. Рости гап, хостам барои манзараҳои зебои масҷои кӯҳӣ, ки айни замон сезони зардолуву гелосу, намедонам, дигар мева, тут пухта истодааст ва дар баъзе ҷош адо шуда истодааст, мехоҳам он манзараи зеборо навор кунам, ҳар як қишлоқҳоро ҳаддал имкон. Ба ҳамун хотир спонсор кофтодиам ва баъдан ман як навор мекунам, дар онҷо карта мегузорам имене барои сафарбар шуданам ба ҳамин самти масҷои кӯҳӣ. Дар ҳамин рӯзаи наздик бояд равам, чунки дер карда истодаам, ки мева адо мешуду манзараҳои зебо. Инчунин ба ҳамон хотир дастгирӣ мекардед, хеле хуб мешуд, дӯсто. Ҳозир як бори дигар. Мубориз Масҷо, салому алайкум, Сургут. Ваҳид, дар Иркутск борон. Зинда бошанд. Борон раҳмати Парвардигор. Ба ҳар ҳол дуо кунед, чизе ки мехоҳед, Худованд иншоаллоҳ дарҳои раҳматашро кушодагӣ ҳаста, дуотон иншоаллоҳ мустаҷоб мешавад. Умедвор ҳастам. Меҳриддин Наҷмиддинов, ки боборо сароғ карсодай? Намедонам, кадоме дар боло суроғ карсода буд. Тоҷиддин Сетав, Садрин ба пеш. Мана, ба пеш гуфте, мерс газа зер кард. Саид Шоев, асфалт то куҷоро шуд? Ман ҳамин назди ман асфалт фарқ карда истодааст. Ҳамин фарқ карда истода асфалт. Дидед мана? Чӣ хел ҳай мекунанд ино. Вообще сус намекунанд дар ин роҳҳо. Фурҳо ончунон ҳай мекунанд, ки метарсад одам. Сафарова Шоиста Аҳмадҷонова, салом. Аппаратҳои алафмайдакунак арзон ҳаст? Нафаҳмидам, ин пешниҳод буд ё ин ки савол. Ашраф Холиқов, ако, дар паноҳи Худо бошед, раҳмат. Саъдиддин Низомов, хоҷа, ё ки худотон нишон тед, ё ин ки беруна дар мошин нишон досодед. Рост, як кас пурсид, ки дар куҷо ҳаи, ба ҳамин дига калам назад, ки тарафи худам гардонам. Ҷиндӣ сарзадагӣ, вай бобора хиш ки намешиноса, 13 сол дар Россия буд, аз Сомониён. Ростига, ман нашинохтам хеле одамо бобои пашм. Дига ҳамагӣ хуб ҳастед, дӯсто азиз? Боз гап, намози шомам наздик шуда истодааст. Ман кадомеро интизор будуму наомад, як фурсат ёфтум, бо дӯсто каме ҳам буд, як эфир кардем, то ин ки аз ҳолу аҳволи шумо бохабар шавем, дӯсто, ки дар чӣ ҳолу аҳвол ҳастед. Ба ҳамон хотир дорам, инчунин дархост доштам, ки хел, рости гап, спонсор кофтодиам барои сафар кардан ба ҳар масҷои кӯҳӣ. Мубориз Масҷо, Зарафшон ба пеш. Аҳлиддин Фозилов, омин. Таваккал Аваззода, салому алайкум, шумо нағз? Раҳмат, дӯстам, шумо нағз? Сафаров 97 97, ассалом, Сургут. Гулмурод, салому алайкум, Таҷикистон ба пеш. Гоша, Якутия. Гоша, дига вашред бирафтедо, суроғмо намекунед. Спонсори канал шумо будед, дига фаромӯш кардед канала. Похсасити ҳазрат, кам эфир мебуроедо, о дӯстам. Картара тезтар монед, бародарон дастгирӣ мекунанд. Улуғбек Салимов, салом алайк, ҳамсим, тинҷат, хубед? Камнамо ку, рост, камнамо шудем. Скоро увидимся, Таджикистан. Иншалло. Мубашир, салом алейкум. Руслан, алаф чанд сум шуд ин дараф? Боз дига ҳамиз як кас гуфтад, ки он кас вай намех. Мирзовалӣ Карим, чи тамос бураем қатъи шумо, ватсап доред? Бале, 92 1 91 82, 92 3 1. 91 82 ватсап дорам, лекин баъд аз эфир занг задан дар кор, чунки ҳозир занг мезанем, ман дигар телефон дар даст надорам, ки бо шумо чӣ мегӯд, шуморо ҷавоб гӯям. Фаҳмидед, акай Мирзовалӣ? Чунки ман худам нависта наметавонам дар эфир ва инчун агар рақам гузоред, рақам ба фикрам намебурад, далил мешавад дар чат. 92 31 91 82 ин ватсапи ман аст. Кисе ака Ашраф, акаи Ашраф кисе мешиносад, ҳатман яктагӣ лайкам шад барои акаи Ашраф. Нархи мошино чанд сомонӣ шуда? Арзон. Фаҳмо, Руслан сон нархи алафа гӯяд, нафаҳми безе ума. Рости гап, пресс юнучқара 30 сомон, 29 сомон гуфтода буд. Ина Мирзовалӣ Карим фаҳмо нависта, шумо ҳастед, а? Чокар дига инҷа. Смотря мошино вай каранда куҷа хеле мошин. Сами зефире гузашт ду сола 2000-ум. Ҳамин аз 50 сар мешавад боло ба. Ин Нексио мумкин 18, 17, инаш мумкин 45 караван. Ин хеле нархҳо. Ино 65, ин 80, 65, 70 то 80 ҳам хеле ҳам. об хитока. Салом алейкум, ҳузуротун бехуре. Ҳар дӯсто, ман бо шумо хайрхуш мекунам. Мумкин баъдан бодорам, чунки ҳозир намози шом. Намози шом шуда, аввал масҷид рафтан дар кор. Баъд бояд каме кор дорам. Баъдан мумкин дертарко бо эфир дароям. Барои спонсор ҷамъ кардан. Чиз гап инҷа, инҷа тинҷи, худо бош. А унҷа? А унҷа ва он кубре ки бояд қишлоқ об дарояд, маҳкам шудаги аст, хело маҳкам шудага. Барои хотири ҳавай унҷоро буридан мехоҳан, ҳамон обро воз кунанд, ки дар ин қишлоқ об дарояд. Не, тилло неёфтиям. Гуфтам, ки унҷа канал труба маҳкам шудаги аста. Правильно, намедонам, бояд ман гузарам вай зер калон сода. Комсомол ба пеш гуфтиям, оятулло. Эраҷи Каримов салом гуфтам, ва алайкум салом. Ман дӯсто, бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Намози шом шуд, ман намози шом хонда, дубора каме кор дорам ҷое, масъаларо дида, ба фикрам, баъдан бо дубора дароям эфир ба дӯстони.